Якшанбе ба хайр. Ассалому алайкум, ҳаводорони иззатманд. Фикр мекунам, ки шумо ҳайрон шудед, ки барои чӣ имрӯз ман ин либосро ба бар кардам ва сабаби махсуси худро дорад. Тамошобинони азиз, ин барномаи мо воқеан ҳам барномаи ҷолиб хоҳад буд, зеро мо амалҳои махсус, амалҳои воқеан ҳам як навъи варзишеро интихоб намудем, ки барои шумо ҳам, фикр мекунам, ҷолиб аст ва кам шумо мушоҳида мекунед ин чизро. Воқеан ҳам шахсан барои манам ҷолиб аст ва бовар дорам, ки барномаи мо бисёр ҷолиб пушти сар мешавад. Бо камоли эҳтиром ман мехоҳам меҳмони барномаи навбатиро муаррифӣ бикунам, лекин аввал як қарсак мезанем. Тамошобинони азиз, шумо низ аз пушти экранҳои худ қарсак мезанем. Хуб, қаҳрамони барномаи навбатии мо, устоди варзиши Ҷумҳурии Тоҷикистон, асосгузори ҷеткундо дар Тоҷикистон, дорандаи камарбанди сиёҳ Собир Мирзоев. Як қарсак. Салому алайкум, хуш омадед ба барномаи мо. Бисёр шодем, ки албатта имрӯз даъвати моро пазируфтед ва ба барномаи мо ташриф овардед ва ин ҷоизаҳое, ки дар назди мо аст, ва чанд асбобҳои дигарам, ки воқеан мо амалҳои бисёр ғайриоддиро бо инҳо баъд аз чанд лаҳза нишон медиҳем ба шумо, фикр мекунам, барои шумо ҳам ҳайратовар хоҳад буд. Як қарсаки дигар мезанем. Тамошобинони азиз, мо баъд аз чанд лаҳза мегузарем ба қисмати саволу ҷавоб. Бо шабакаи Баҳористон бимонем. Хаста набошед, тамошобинони азиз, идома дорад барномаи мо. Акнун мо мегузарем ба қисмати саволу ҷавоб ва дар рафти барнома чанд машқҳои бисёр муфид, муҳим ва оне, ки воқеан моро метавонад дар ҳама ҳолатҳо ҳимоя кунад, ба шумо нишон медиҳем. Аммо ёдрас мешавем, ки дар барномаи имрӯзаи мо варзишгарон аз федератсияи ушу намуди карате кадзиха зери роҳбарии мураббӣ Фотеҳ Табаров, як қарсак мезанем, варзишгарон аз толори варзишии айкидо, мураббӣ Абдулазиз Шарипов ва ҳамзамон варзишгарон аз федератсияи ВТФ теквандо, толори Тач Самурай иштирок доранд. Як қарсак барои иштирокчиёни мо. Ва ҳамзамон хонандагони муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 46 ноҳияи Варзоб дар ин ҷо ҳузур доранд. Бисёр хуш омадед ба барномаи мо. Бовар дорам, ки як суҳбатҳои бисёр ҷолиб ва чанд тавсияву маслиҳат ва чанд усулҳои бисёр хубро ҳамзамон меомӯзанд ин хонандагони мо. Ва хуш омадед ба барномаи мо шумо. Биёед, шурӯъ мекунем аз давраи интихоби ҳамин намуди варзиш. Яъне шумо аз чанд солагӣ ба ин навъи варзиш таваҷҷӯҳ пайдо кардед ва чаро махсусан намуди ҷеткундо диққати шуморо ҷалб кард ва ҳамчун асосгузори ин навъи варзиш дар Тоҷикистон, то кадом андоза ин намуди варзиш ҳоло рушд дорад дар Тоҷикистон ва таваҷҷӯҳ доранд наврасону ҷавонони мо? Ман аз солҳои 90-ум бо карате шотокан машғул будам. Баъд аз он рукопашный бой, муҳорибаи тан ба тан, ҳаминро меомӯзондам, меомӯхтам худамам. Пешравӣ нағз буд, лекин вақте фаҳмидам, Брусли ин хеле одам аст, кунфу, ҷеткундо. Ҷеткундоро баъди кунфу фаҳмидам. Баъд аз он бо кунфу машғул шудам. Баъди аз кунфу дар мусобиқаам иштирок мекардем. Хай, дар мусобиқа одам нест, ки фақат ҷоиза шавад, мешад, бурд мекунад, бой метиҳад. Бинобар ҳамин ман бо Брусли, яъне аз рӯи филмҳо, аз рӯи китобҳо шинос шудам. Бисёр мамлакатҳо гаштам, бо ин метод шинос шудам қарибтар, бо метод ҷеткундо. Дар федератсия Москва будам, Санкт Петербург, дар Ҷумҳурии Ӯзбекистон будам. Дар он ҷо аз худ кардам, унҷа муаллимои беҳтарин буданд. Баъд аз он ба Тоҷикистон баргашта омадам. Ин методро солҳои 2000 ман кушодам. Пеш аз ин шумо ҳангоми дар Ӯзбекистон будан, дар солҳои 97 ва 98 ба ин навъи варзиш машғул шудед ва маҳорати худро дар Ҷумҳурии Ӯзбекистон такмил додед ва дар назди кӣ? Дар он ҷо як мураббии хеле беҳтарин буд ва фамилияш Пак Александр буд, кореец буд. Вай карате, ҷеткундо, кунфу, теквандо ҳам буд дар он ҷо, барои ки мо дар як зал машқ мекардем. Баъд вақте ки ин Александр усулашро нишон дод, ба ман хеле маъқул шуд. Шинос шудем. Ман гуфтам, ман мехоҳам назди шумо шогирд шавам. Ӯ розӣ шуд, ҳаракатҳои манро дид, ба он маъқул шуд. Баъд аз он гуфт, ки ояндаи ту дурахшон аст. Дурахшон, беҳтарин мешид варзишгар, барои ки ман бо вай фақат кор мекардам, ба вай маъқул шуд. Баъд ҳам хел шуд, ки ӯ ба Штатҳои Америка рафт, кӯчида рафт. Вайро даъват карданд ҳатто. Баъд дар ин ҷо омадам, яъне толори варзиш шудам, ҷалб кардан бачаҳоро, баъд машқро сар тамрин намудем то ҳамин рӯза. Хай, акнун ҳозир чӣ хеле бисёр ҷавонон, наврасон бо телефон машғул ҳастанд, онҳоро қин ба варзишгоҳ даровардан. Ҳозир хай каму беш аст, шогирдо пешравӣ ҳастанд. Пешравӣ ҳаст, яъне оҳиста оҳиста хуб шуда истодааст. Рушд дода истем, пеш рафта истодаем. Дар Ҷумҳурии Тоҷикистон ин методро намедонистанд чи аст, фақат карате медонистанд, ушу медонистанд, теквандо медонистанд. Баъд ман ҷеткундоро шудам, ба онҳо хай касе медид, маро мефаҳмид, ба онҳо маъқул шуд. Барои чи дар ҷеткундо ҳаракатҳояш хеле тез аст. Тез аст, тез аст. Чӣ тавре ки устоди варзиш Брусли гуфта буд, дар ҷеткундо муҳимтарин ин суръат, суръати баланд бояд бошад, зарба задан, гардондан, ҳаракатҳо бояд тез бошад. Саломат бошед, ташаккур барои шумо. Тамошобинони азиз, ва чӣ гуна ки пештарам гуфтам ва бори дигар такрорам шавад, шумо либосҳои махсусро мебинед. Бояд ҳамин гуна либос бошад дар ин навъи варзиш, дар ҷеткундо, зеро суръати тез лозим аст, ҳаракати зиёд ва бо пой зиёдтар кор мекунем, бо даст. Яъне бояд либосҳо камакак васеътар бошанд, кушодтар бошанд камтар, то ин ки ҳангоми тамрин, ҳангоми зарбазанӣ, яъне халал нарасонанд. Бале, баъд аҳамияти ин ки мо камарбар намепӯшем. Бе камарбанд аст? Бале, барои ки ин формаи мардуми чӣ мебошад, чӣ тавре Брусли мебошид, озод ҳис мекунем худамон вақти ҳаракат, паридан, ҷаҳидан, яъне як хел усулҳои акробатика, гимнастика ин ба мо бо осонӣ меғалтад. Барои мо камарбанд намепӯшем. Ташаккур барои шумо. Ва тамошобинони азиз, дар мониторҳое ки шумо мушоҳида намуда истодаед, ба қавли ин нишони ҷеткундо, рамзи ҷеткундо аст, рамзи ҷаҳонии ҷеткундо, ки асосгузори ин навъи варзиш худи Брусли дар ҷаҳон аст воқеан, ва дар Тоҷикистон хуб Собир Мирзоев. Ва ин аксҳое ки шумо мушоҳида карда истодаед аз асосгузори ин навъи варзиш аст ва ҳамзамон қаҳрамони барномаи навбатии мо Собир Мирзоев. Саломат бошед. Ин лаҳза иштирокчиёни мо савол доранд, мо чанд саволи ин иштирокчиёнро мешунавем. Ки савол дорад, як бор даст мебардорем аз ин намуди варзиш ба қаҳрамони мо. Ин намуди варзиш ба варзишгар ягон хатар дорад ё не? Ҷеткундо ягон хатар надорад, ин фақат барои худ муҳофизаткунӣ дар кӯча. Агар худро муҳофизат кардан натавонӣ, зарар мебинӣ. Барои ягон зарар надорад, фақат мо усул нишон медиҳем, зарбаро дар қатори дуюм мондагием мо. Барои ҳамин вай беҳтарин варзиш аст, ягон хатар надорад. Бисёр посухи хуб доданд. Агар диққат дода бошед, тамошобинони азиз, хатар дар ҳамон ҳолате ки худро ҳимоя карда наметавонӣ. Саломат бошед, беҳтарин, ташаккур барои шумо. Хуб, марҳамат, саволи навбатиро мешунавем. Ҷеткундо чӣ маъно дорад? Ҷеткундо ҳамон маъни дорад ки роҳи зарбаи пешгирикунанда, яъне вақте ки ҳарифи мо ба мо зарба рӯй мекунад, мо бояд зарбаи худро аз вай пеш рӯй кунем, ки зарба вай нарасида, зарбаи мо бояд вай уже расида ғалтонад. Бале, яъне пеш аз оне ки ҳариф ба шумо зарба мезанад, шумо бояд зарбаи аввалинро ба ӯ ворид кунед. Саломат бошед. Хуб, ташаккур. Тамошобинони азиз, ҳамин лаҳзаҳо биёед як усули махсусро қаҳрамони мо Собир Мирзоев нишон медиҳанд тариқи ин таҷҳизоте ки шумо мушоҳида карда истодаед. Ин таҷҳизоти варзишӣ аст ки махсус нафароне ки ба хуб ҷеткундо машғул ҳастанд, бо ин усулҳоро нишон медиҳанд. Бо ҳамин таҷҳизот як чанд усулро ба шумо нишон медиҳем ва баъдтар бармегардем, суҳбатро идома медиҳем. Бо шабакаи Баҳористон бимонед. Марҳамат, як қарсак мезанем, истиқбол мекунем. Воқеан бояд суръати тез лозим аст. Саломат бошед, ташаккур барои шумо. Ва имкон дорем, ки чанд саволҳои дигарро аз ҷониби иштирокчиён бишунавем. Марҳамат, боз ки савол дорад? Марҳамат, шумо. Ҳамчун мухлис, дар бораи Брусли чӣ медонед, ки мо намедонем? Дар бораи Брусли ман аз рӯзи таваллудаш то гузаштанаш аз ёд кардам, хондам, медонам ҳамашро. Бисёр чизро ман медонам, ки бисёриҳо намедонанд, барои чи ки ман яъне китобхона дорам дар хонаам ва иро ҳама китобҳоро хондагиам. Қариб 30-40 та китоб аст, ҳамаш якҳарбаи шарқӣ, мактаби Брусли. Брусли асосан гирем, 27 ноябр соли 1940 дар Сан Франциско таваллуд шуд. Бисёре мегӯям, барои чи вай мардуми Чин аст, ки дар Сан Франциско таваллуд ба дунё чашм шуд. Вай падараш Ли Хойчен буд, модараш Ли Грейс буд. Ва ё падараш яъне опера, дар опера, театр кор мекард, масхарабоз буд. Бинобар ин вай ба он ҷо сафар доштанд, яъне фестивал доштанд. Баъд ҳамунҷо Сан Франциско ба Штатҳои Америка рафта, онҷо Брусли таваллуд ёфтааст. Боз як чиз дига, ки вақте ки Брусли таваллуд шуд, як моҳа, 2 моҳа вай бача буд, ҳар як духтур вайро яъне бо лата мепечонд, чӣ хел плёнка мегӯянд, ҳамонро мекард. Вақте ки Бруслиро мепечонд, Брусли аллакай дар он ҷо по дастхати кор мекард, вай печонда наметонистанд, баъд ду каса мепечонданд вая. Анама хеле кор буд. Ташаккур барои шумо. Баъд аз он ин духтур гуфт, ки ин яъне боец, ҷанговар мешавад, калон мешавад, устоди варзиши сахт мешавад. Ҳамин хел шуд. Баъд вақте ки модараш ӯро Ли Ҷанфан мемонад, Ли Ҷанфан хитои қатӣ: «Ба хона баргард, дар куҷое ки набошӣ, баргард». Лекин ин духтури амрикоӣ мегӯяд, ки не, номи инро Брусли мондан дар кор аст, ки Брусли ин ҳимоягар, яъне Брусли номи амрикоӣ, Ли ин хитоӣ мебошад. Бинобар ҳамин ӯро Брусли монданд. Лекин вақте ки ӯ соли 40, моҳи ноябр, ин моҳи аждаҳор буд, дракон, год дракона мегӯянд, соли дракон, вай таваллуд шудааст, баъд ӯро Ли Сяолун монданд, яъне маленький дракон. То ҳозира, мисол, ҳама ӯро маленький дракон Ли Сяолун мегӯянд. Саломат бошед, беҳтарин маълумотҳо. Воқеан ман баъзе аз маълумотҳоро, тамошобинони азиз, бори аввал шунидам. Ташаккур барои шумо, Собир. Барои чӣ нафароне, ки ба ин навъи варзиш, ба ҷет кундо машғул ҳастанд, мисли Брусли шуда наметавонанд? Сабаб чи аст? Ӯ чӣ фарқият дошт? Медонед, ҳатто Ҷеки Чан агар донед, ҳатто вай гуфтагӣ аст, ки дуюм Брусли ҳеч кас шуда наметавонад. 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 Ҳатто гуфт: «Манам шуда наметавонам. Ана маро мегӯянд Брусли, не, ман Брусли нестам, ман Мирзои Собир ҳастам. Фақат ман ҳамин стили Бруслиро аз худ кардам, ба ман хеле маъқул аст, барои чи ки ҷиткундо ин стили озод мебошад. Баъд аз ҳамаи усулҳо баромада метавонем. Ҷиткундо ҳамин хеле аст, ки аз ҳама усул баромада метавонем. Ҳаст ягон усули брусли, ки шумо то ҳоло наметавонед, наомӯхтед ҳамон усул? Ҳаст, бале. Ҳаст? Кадом усулаш аст? Хай, як хел усул ҳаст, ман нишон дода наметавонам, ҳаст, ки онро ман наомӯхтед. Наомӯхтам. Саломат бошед, беҳтарин, ташаккур, беҳтарин. Хуб, дар ин ҷо, тамошобинони азиз, ду нафар аз шогирдони Собир Мирзоев, яке Шамсиддин ва дигаре Абдураҳмон, дар студияи мо ҳастанд. Биё, шумо ба назди мо биёед, хоҳиш мекунам, биёед, ба назди мо биёед. Шамсиддин, шумо синфи чанд мехонед? Синфи ҳафт. Синфи ҳафт мехонед. Шумо? Синфи ҳафт. Синфи ҳафт, беҳтарин. Шуморо ки ба ин толори варзишӣ овард ва шумо чӣ гуна интихоб кардед ин намуди варзишро? Маро ба ин варзиш падарам овард ва ман Падаратон ҷалб кард шуморо ба ин Бале. намуди варзиш. Падаратон худаш чӣ кор мекунад? Кор намекунад, хона. Дар хона аст? Бале. Бале. Беҳтарин. Хуб, 5 сол мешавад, ки омӯхта истодаед ва то ҳоло омӯхта истодаед аз устодатон Собир Мирзоев, дуруст аст? Бале. Ҳамаи усулҳоро омӯхтед? Не. Не. Кадом усул мондааст оле наомӯхта? Хеле усуле ҳаст, ки ман наомӯхтам. Ҳаст ягон усулҳое, ки масалан шумо аз тариқи наворҳои иҷтимоӣ аз худ кардед, яъне тамошо кардед, аз устодатон не, балки аз дигар манбаъҳо, аз дигар сарчашмаҳо аз худ кардед? Ҳаст ҳамин гуна усул? Бисёр чизе, ки дар зал такрор мекардем, онро аз видео ҳам дида Яъне хубтар меомӯхтед. Бале. Боз бале, саломат бошед. Хуб, шумо ҳам синфи ҳафт мехонед? Бале. Бале. Шумо ҳам 5 сол мешавад, ки тамрин мекунед? Бале. Дуруст аст. Ба фикри худатон, Яъне тамоми нозукиҳои ҷеткундоро аз худ кардед? Не. Не, ҳоло. Саломат бошед. Шуморо ки масалан раҳнамоӣ кард, гуфт ки ҳамин навъи варзишро интихоб кунед? Падарам маро оварданд ва ман ба ман хеле писанд омад ин навъи варзиш. Бале, писанд омад. Хуб, кадом усуле ки ба худатон писанд аст ва доим онро анҷом медиҳед, нишон диҳед ба мо. Саломат бошед, як қарсак. Ин усуле ки ба худи шумо писанд аст, дуруст аст? Саломат бошед. Тамошобинони азиз, мо дар иҷрои Шамсиддин ва Абдураҳмон чанд усулро тариқи таҷҳизоте ки дар ин ҷо шумо мушоҳида мекунед тамошо мекунем ва баъдан суҳбатро идома хоҳем дод. Бо қарсакҳо истиқбол мегирем. Марҳамат. Хуб, хуб, саломат бошед. Як қарсак, ташаккур барои шумо. Тамошобинони азиз, вақте ки бо ин асбоб кор мекунед, бояд ин асбоб аз ҷой наҷунбад, вале хуб мо кӯмак кардем. Шамсиддин бисёр як амалҳои ҷолибро нишон дод барои мо ва фикр мекунам ки албатта барои шумо ҳам ҷолиб буд. Махсусан яъне иҷрои ин амалҳо бисёр душвор аст ва барои ин як кам тамрин лозим аст. Тамрин лозим аст ва камаш бояд чанд моҳ тамрин кунем? 1 ё 2 сол. 1 ё 2 сол. Барои хуб аз худ кардан. Барои хуб аз худ кардан 1 ё 2 сол лозим аст. Шумо чанд сол мешавад ки тамрин мекунед? Қариб 5 сол. Қариб 5 сол мешавад. Яъне аллакай пурра аз худ кардед ё ҳоло ҳам омӯхта истодед шумо? Омӯхта истодем. Омӯхта истодед, бале. Саломат бошед. Як қарсак мезанем барои Шамсиддин. Ташаккур барои шумо. Марҳамат, менишинед. Ташаккур барои шумо. Абдураҳмон, шурӯъ мекунем. Саломат бошед, ташаккур барои шумо. Тамошобинони азиз, дар ин ҷо дар назди мо чанд асбобҳои дигар ҳаст ва ин ҳам фикр мекунам ки барои анҷом додани усулҳои ин навъи варзиш аст ки мо ба даст шунидани 2 савол якчанд амали бисёр ҷолиб ва ғайриоддиро тариқи ин чӯбҳо барои шумо нишон хоҳем дод. Ягон фарзандатон ин варзишро интихоб кардааст ё не? Бале, ман 5 фарзанд дорам, ҳамааш бо ин метод машғул ҳастанд. Бисёраш чемпион шудагианд, чемпион ҷумҳурии Тоҷикистон, ҳатто берун аз ҷумҳуриям шудагианд. Ҷеткундо бо ҳамаи варзиш кор карда метавонад. Бинобар ҳамин мо дар ҳамаи мусобиқаҳои варзишӣ иштирок мекунем. Баъд ҳамаш яъне ҷоизаи аввал гаштанд, то ҳозира машқ карда истоданд. Саломат бошед. Усулҳои ҷеткундоро дар кадом ҳолат зиёд истифода бурдан мумкин аст? Яъне усулҳои ҷеткундоро мо бисёр дар кӯча худмуҳофизаткунӣ истифода мебарем, барои чи ки дар кӯча камтар хатарнок аст. Агар мо гирем мусобиқаро дар ринг, унҷо хатарнок нест. Барои чӣ ба ман савол медиҳам, барои чи инҷа хатарнок, инҷа не? Барои он ки дар толори варзиш вақти мусобиқа мешавад, дар он ҷо вақт дода мешавад, рефер судья ҳаст, манъ карда метавонад. Лекин дар кӯча унҷа рефер судья нест, вақтам нест. Дар кӯча метавонанд корча бироранд, чӯб, умуман ду каса мисол ҳамла карда метавонанд. Барои ҳамин ҷеткундо дар кӯча худро нағз, яъне муҳофизат карда метавонад. Саломат бошед, беҳтарин, беҳтарин. Дар назди мо як корд аст, ёдрас мешавем, тамошобинони азиз, хатар дорад, махсусан ба наврасон, аз наврасон, аз хонандагон кордро дур нигаҳ доред. Ин корди ҳақиқӣ нест, ин корди таълимӣ аст. Ин барои чӣ лозим аст дар ин навъи варзиш? Яъне чӣ таре ки Брусли ин варзишро монд, дар он ҷо ҳамаи, яъне вақте ба мо ҳамла меоянд, корча ё ягон чиз, ӯ ин чизҳоро меомӯзонд. Барои ки чӣ тавр медонед, корча ин чизи хатарнок аст. Ҳозир мана мебинем, ҷавонон ба корча мегарданд, оқибати нағз надорад. Бинобар ҳамин ман шогирдои худро бо ин метод омӯхта истодам, чӣ тавр аз корча гардондан, усул нишон додан. Биё, чанд усулро нишон медиҳем. Масалан, фарз кардем, ки бо корд ба мо ҳамла мекунанд, мо бояд чӣ гуна худро ҳимоя кунем аз ҳамлаи корд? Яъне вақте ки шумо корча рӯй мекунед, бале, хоб, мо бояд пеш наравем. Пеш наравед шумо. Пеш наравем. Мо бояд вақте ки корча омад, мо бояд як тараф, як тараф бесиму гардонем бо даст, бо ин даст тоб метиҳем. Бале, бале. Меғалтунем, меғалтунем, корчаро мегирем. Мегирем, хоб, бале. Вақти хезондан боз тоб метиҳем, меқапем. Бале, бале. Воқеан ман худро дар як муҳориба тасаввур кардам. Аз баски формаи моро шумо Бале, беҳтарин. Боз, боз ягон тамом? Боз не, боз аст. Мисол, ҳозир мо аз поён рӯй кардем, ҳозир мо метавонем аз боло рӯй кунем. Бисёр вақт ин тарафа, бале, хоб, рост мезанед. Вақти задан мо бояд худро яктарафа гирем, ки агар зарбаи сахт бошад, корча метавонад гузаштан, мо дар ин ҷо ҳаракат мекунем, корчаро мегирем. Ин якум. Дуюм ҳолат, вақте ки мо қапидем корчаро, яктарафа аз ин ҷо замок карда мехобонем, мехонем, корчаро мепартоед, инҷа точкаро меҷиқем, мехезонем. Саломат бошед. Як қарсак, як қарсак, саломат бошед. Беҳтарин, чанд усули бисёр ҷолибро мо нишон додем ва бозам имкон дорем, ки як-ду саволи дигарро бишнавем ва баъдан боз чанд амали ғайриоддии дигарро аз намуди ҷеткундо ба шумо нишон медиҳем. Марҳамат, боз ки савол дорад? Шумо чанд сол мешавад дар ин намуди спорт ҷеткундо машқ мекунед? Ман бо ин методи ҷеткундо аз солҳои, рост шагум, 96, 97. Пештарам гуфта будем, бале. Пешам гуфта будам, бо ин варзиш машғул аст. Машғул ҳастам ва пеш бурда истодам. Саломат бошед, ташаккур барои шумо. Ёдрас мешавем, қаҳрамони барномаи навбатии мо, тамошобинони азиз, аз соли 2000 то ин замон зиёда аз 2000 шогирдро тарбия намуданд, ба воя расониданд ва имрӯз фикр мекунам, ки шогирдонашон фаъолият мекунанд. Ва ман низ мехоҳам ҳамин саволро пурсам, ки аз миёни 2000 нафаре, ки шумо тарбия кардед, имрӯз ягон нафари онҳо ҳамчун варзишгари ҳирфаӣ дар ин навъи варзиш фаъолият мекунанд, толори варзишӣ доранд, шогирд доранд ё не? Бисёриёш, яъне дар дигар самти як ҳарбо шарқӣ иштирок мекунанд, UFC, смешанный борцо, муҳорибаи тан ба тан мисол. Лекин дар ҳамаи давлатҳо, дар Хитой ҳаст шогирдои мо, дар Америко ҳаст, дар Россия ҳаст. Мисол, мо дар алоқа ҳастем, мепурсем, яъне дар тамос ҳастем. Лекин чӣ хел гӯям, ҳамин ҷеткундо асосан худаш мусобиқа надорад. Мо метавонем бо дигар, яъне федератсияҳо ҳамкорӣ кунем. Мисол, мо Брусли ҳам мисол роҳи худмуҳофизатро дар кӯча меомӯзад, ҳам дуюм самташ дар ринг меомӯхт. Саломат бошед, ташаккур барои шумо. Хуб, биёед, як саволи дигарро мешунавем. Боз ки савол дорад? Ҷеткундо ба кадом намуди варзиш монандӣ дорад? Ҷеткундо ба ягон варзиш монандӣ надорад, барои чи ки Брусли ҳамин ҷеткундоро аз ҳамаи варзишҳо беҳтарин варзишҳоро гирифта ба ҷеткундо монд. Яъне ба ҷеткундо дохил мешавад винчун, чӣ тавре ки мо нишон додем ба шумо винчун, баъд Английский бокс мегӯям ваё, баъд ҷуҷитсе, дзюдо, тазицюан, тайчи, кунфу, усулҳои карате ҳам аст. Бинобар ҳамин ба ягон кас монандӣ надорад, барои чи ки ин ҳамашро гирифтагӣ аллакай дар ҷеткундо ҳамаш аст. Бинобар ҳамин ҷеткундо ин методи озод мебошад. Бале, саломат бошед, беҳтарин, беҳтарин. Хуб, тамошобинони азиз, хуб, аз ҷой мехезем. Бо ҳамин асбоб мегӯем ё таҷҳизот мегӯем, намедонам, таҷҳизотҳои варзишӣ бе чанд амалро ба тамошобинон нишон медиҳем. Хуб, фикр мекунам, ки шуморо Шамсиддин ва Абдураҳмон ҳамроҳӣ мекунанд. Албатта. Хуб, биёед, марҳамат, биёед ба назди мо. Ин номаш нунчаки мебошад. Фаҳмонатиям, ин умуман барои ҷанг нест, ин барои бисёр барнома нишон доданӣ. Яъне чӣ тавре ки Брусли дар ҷеткундо, агар дар ҳамун ҳунарнамои филмошро бинем, ӯ бо ҳама асбобҳо кор мекунад: нунчаки, чӯбои калон, чӯбои майда кор мекунад. Бинобар ҳамин моям бояд инро дониста гирем. Мо дар ҳамаи барномаҳо, мисол, чакиро истифода мебарем. Ба ҳама хеле маъқул аст ино. Ҳама хеле буд, агар хато накунам. Машқ кардем, бале. Як бор дигар. Мо ози нишон медиҳем камтар. Мисол, сар мекунем. Хайр, тақрибан ҳамин. Саломат бошед. Хуб, Шамсин ва Абдураҳмон, шумо биёед ба назди мо ва ман мехоҳам шумо ҳам ин амалҳоро нишон бидиҳед ба ҳамсолонатон, зеро онҳо низ шояд барои онҳо низ ҷолиб аст ҳамин чиз ва онҳо низ метавонанд машғул шаванд ба ҳамин намуди варзиш. Марҳамат. Саломат бошед. Абдураҳмон, марҳамат, шумо. Саломат бошед, ташаккур, беҳтарин, беҳтарин, ташаккур барои шумо. Мо медонем, ки аз шабакаҳои телевизионии хориҷӣ, махсусан шабакаи Мир, дар бораи шумо гузоришҳо омода намуданд. Онҳо ҳунари шуморо чӣ гуна ба ҷаҳон муаррифӣ карданд? То кадом андоза, масалан, тавонистанд, ки истеъдоди шуморо, усулҳое ки шумо аз худ кардед, тавонистанд, ки онҳоро муаррифӣ кунанд? Дар ҳамаи мамлакатҳо стили ҷеткундо ҳаст. Баъд хай фаҳмиданд, ки дар Тоҷикистон ҳам хеле метод ҳаст. Баъд ба назди ман омадан, яъне программа гирифтан, ба навор гирифтан, бо ман суҳбат шуданд, хеле саволҳои беҳтарин додам, ман ба саволош ҷавоб додам. Онҳо дар ҳаяҷон монданд, ки ҳайрон шуданд, ки дар Ҷумҳурии Тоҷикистон ҳам хеле одам ҳаст, ин корро пеш бурда истодааст, ки ҳамин стили Бруслиро. Мо акнун мегӯем, ки мактаби Брусли, метод ҷиткундо, яъне стили ҷиткундо мегӯем. Баъд вой дидан, хеле наворро гирифтан, таъриф кардан, нас барои маъқул шид. Хай, савол ҷавоб кардем. Баъд аз ин вой омадан гирифтанд. Барои чӣ воеда маъқул шид? Баъд мегӯянд, ки барои чӣ шумо дигар мамлакатҳо намеред? Ман гуфтам: не, ман Ҷумҳурии Тоҷикистони худро нағз мебинам, ман ҳаминҷо таваллуд шудам, ман бояд ҳаминҷо ҷавонон, наврасонро пеш барам бо ин метод. Усулҳои ҷеткундоро аз кадом китоб омӯхтед? Вақте ки ман бо ҷеткундо машғул шудам, медонистам ҷеткундо чиз аст, чӣ маънӣ дорад, лекин азбаски ҳамин ҷеткундоро нафаҳмидам, китобҳошам хондан дар кор, асосан китобҳои Бруслиро хондан дар кор аст. Ман қариб як 20-та китобаша дорам, ман вайро хондан сар кардам. Яъне чӣ тавре ки Брусли гуфта буд, хӯроки майнаи сар ин китобхонӣ аст. Чӣ қадар китобро хонӣ, ҳамқа майнаи сар ба ҳаракат медарояд, нағз кор мекунад. Мисол, ҳозир ман медонам, китоб ҳичка намехонад, не ки ман то ҳозира китобҳоро хонда истодаам. Барои чи ки китобро вақте мехонӣ, як хел чиз аз ёдат мебарояд. Мисол, боз бояд аввал варақ занӣ, хонӣ, ки бо ба ҷош биёяд. Мисол, бинобар ҳамин ман ҳам машқ мекардам, ҳам бисёр китобҳои яккарбаи шарқиро, мактаби Бруслиро аз худ мекардам, ҳатто китобҳои Шаолинро мехондам. Баъд як китоб дорам ва яккарбаи шарқии ҷаҳон, тамоми ҷаҳон ҳамҷо дохил мешавад, ҳамаи намудҳои варзиш. Ман вайро ҳам мехонам, то ҳозирам хонда истодам. Ба ман хеле маъқул аст. Бинобар ҳамин чӣ қадр китоб хонед, ҳамон қадар шумо майнаи сартон ҳам ҳаракат меояд, ҳам бойтар мешавад. Саломат бошед, ташаккур. Марҳамат. Тамошобинони азиз, хушбахтона дар студияи мо дар баробари наврасони, яъне ҷавонписарон, духтарон низ инҷо ҳастанд ва ин нафароне ҳастанд, ки ба ин навъи варзиш таваҷҷӯҳ доранд. Тамошобинони азиз, ҳамин лаҳзаҳо мо имкон дорем ҳамроҳи қаҳрамони барнома, устоди варзиш, чанд усулҳои дигарро ба шумо нишон бидиҳем. Яъне воқеан ҳам барои он ки мо дар ягон ҳолати бисёр вазнин дучор мешавем, бояд худро ҳимоя карда тавонем ва барои ҳимоя кардани худ аз ҳариф, аз душман, аз як нафаре, ки ба мо ҳамла мекунад, мо бояд чӣ гуна аксуламал нишон бидиҳем, чӣ гуна худро ҳифз ва ҳимоя бикунем. Яъне мо ҳозир ҳимояро дар кӯча нишон медиҳем. Дар кӯчаи якум чӣ хеле худро ҳимоя кардан дар кор аст, мо ҳозир нишон медиҳем. Масалан? Масалан, хай биён зарба мисол. Вақти зарба омад, мегардонем, мезанем. Бале. Бо инҷа по меравад. По меравад, бале. Бале, акун ман шумо намеғалтонам. Бале. Баъд бо як зарба дигар. Хоб, бо рафт, дидем? Бале. Бо рафт. Даст шикаст, удар рафт. Бале. Салом бошед. Ҳарчанд ки мо усулҳои, яъне ба тарзи, намедонам, ҳамчун ҳимоя ба шумо нишон додем, усулҳоро сабук нишон дода истодаем, аммо нигоҳ накарда ба ин зарба ҳаст, ба ҳар ҳол зарба ҳаст, камтар зарба мерасад. Барои ҳамин агар шумо мехоҳед, ки ин зарбаҳо сахт набошад, хуб, барҳол фикр мекунам, ки хуб таваҷҷӯҳ мекунед, диққат медиҳед ба дигар усул. Баъд мисол як хел вақто дар кӯча ҳам хел меқапанд шумони, ане хел. Бале, ана. Мо ҳеҷ кор карда наметавонем, баъд инҷа просто захват бо ду даста то метиҳем, мо мана меғалтонем. Уже меғалтонем. Поя албатта мондан дар кор, ки бо осонӣ ғалтӣ мисол. Наде шумо рафтан мегиред. Шумо намеғалтед. Ба таври автоматӣ худа далакай меравад. Баъд як чиз гуфта монам, ки мо ҳамин ҳолата зарба намезанем. Ман пеш гуфта будам, ки мо дар ҳама ҷо зарба зада наметавонем. Барои ки мо фикр мекунем, ки зарба сахт нарасад. Баъд мисол боз як усул дигар бо меқапед мисол, не, бо не қапеда. Мегардонем аз ин тараф, замок мегӯем, ана хел мекунем. Иам худаш меравад. Мо дидед, дар ин ҷо зарба намезанем. Баъд баъзан вақт мешавад, моро тела метиҳанд, мисол тела ду даста. Ина мегардонем, дидед? Зарба меғалтонем. Ха инҷам усул ҳаст, бале. Фақат мо бояд вақти задан занем, вақт гардондан дар кор аст. Инҷо меқапем, зарба, подсечка мегӯянд. Ё ғалтонам шумо? Ғалтида боз инҷо усул рафт. Даст рафт. Салом, як қарсак. Ташаккур барои шумо. Хуб, фарз кардем, ки ягон нафар шумо рафтаст, ягон нафар аз пушт ба шумо ҳамла мекунад. Пушт мисол мана. Хуб, масалан мезанад ё ки меқапад. Хуб, фарз кардем. Мо ина рафт поворот. Хуб. Саломат бошед. Ташаккур. Балангӯяк. Саломат бошед. Ташаккур, як қарсаки дигар. Беҳтарин, ташаккур. Тамошобинони азиз, ин лаҳза ман мехоҳам як шартро анҷом бидиҳем. Шамсиддин, шумо ба назди мо биёед ва аз миёни хонандагоне, ки дар ин ҷо ҳастанд, ман як нафарро мехоҳам интихоб бикунам. Ки хоҳиш дорад, ки бозӣ кунад бо ҳамин асбоб? Нафар хоҳишманд аст ё худам интихоб кунам? Бед шумо, бед шумо, бед. Номи шумо чи аст? Убайдулло. Убайдулло, синф чанд мехонед? Ҳашт. Ҳашт. Убайдулло, ҳоло Шамсиддин ба назди мо биёд. Шамсиддин якду амалро нишон медиҳад, шумо хуб нигоҳ бикунед ва такрор бикунед. Мешавад? Кани як-ду усула оҳиста оҳиста нишон диҳед ва Абдулло такрор мекунад. Фақат як амале, ки бо ин буд, як бор дигар нишон диҳед. Ду, як, ду, як, ду. Хуб, марҳамат. Ду, як, ду. Дуруст анҷом додам? Хуб, боз як амали дигар. Як бор дигар. Хуб, хуб, камакак ба иштибоҳ, аммо бовар дорем, ки Абдулло, шумоам диққати шумоам ҷалб мешавад ба ин намуди варзиш ва шумоам роҳ пеш мегиред сӯи толори варзишия, толори варзиши ҷеткундо ва ин намуди варзишро меомӯзед. Як қарсак мезанем. Ташаккур барои шумо, ташаккур, саломат бошед. Хуб, бинандагони азиз, мо суҳбатро баъд аз чанд лаҳза идома медиҳем бо шабакаи Баҳористон. Хуб, инҷо мо атрофи дастовардҳои қаҳрамони барнома ҳарф мезанем. Дар назди мо шумо чунина ки дида истодаед, чанд ҷоизаҳо ҳаст ва атрофи ин ҷоизаҳо мо суҳбат мекунем ва мегӯем, ки аз кадом мусобиқаҳо аст. Так, ин ҷоиза мо маро даъват кардам ба Академияи Вазорати корҳои дохилӣ Ҷумҳурии Тоҷикистон. Мо дар он ҷо чанд маротиба, яъне, барнома нишон додем, усулҳои ҷеткундоро нишон додем. Хай, унҷо чанд команда, як 10-15 команда буд. Мо хеле беҳтарин нишон додем. Ба ҳамон Шарифзода генерал буд, ба ӯ хеле маъқул шудагӣ буд. Ҳамун ҷоизаро ҳамунҷо ба ман доданд. Ҳадя карданд. Саломат бошед, ташаккур барои шумо. Ҷоизаи навбатӣ аз Агентии назорати маводи нашъаовари назди Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон. Ин ба кадом хотир аст? Инро вақте ки дар он ҷо спецназ аст, онҳо маро даъват карданд, ки ман онҳоро, яъне, таълим бидиҳам, дарсои ҳамин спецприём мегӯянд вайро, ҳамин корча, пистолет, ҳамин чизро ман онҳоро омӯхтам. Хеле хуб, бачаҳо хеле беҳтарин ҳастанд дар он ҷо, бояд тез аз худ каранд. Баъд ҳаминро ба ман туҳфа карданд. Карданд. Саломат бошед. Ва як ҷоизае ки қарсак ва ҷоизае ки воқеан ҳам фикр мекунам, ки ин аз кадом як мусобиқаи Ин фестивали ҷаҳонӣ буд, фестивали ҷаҳонӣ буд дар Ҷумҳурии Тоҷикистон, қасри теннис. Мо инро ҷоизаи аввал гаштем. Дар он ҷо мо барномаи хеле нағз нишон додем. Баъд ҳаминро маро табрик кардам бо ин ҷоиза. Саломат бошед, ташаккур барои шумо, ташаккур. Хуб, ин лаҳза имкон дорем боз саволҳои навбатиро бишнавем. Марҳамат. Саломат бошед, тамошобинони азиз. Мо оҳиста оҳиста ба қисмати анҷоми барнома низ наздик мешавем, аммо пеш аз анҷоми барнома аз Шамсиддин ва Абдураҳмон ман хоҳиш мекунам, ки, яъне, ҳар дуашон дар як синну сол ҳастанд, ман мехоҳам, ки чанд амалро нишон бидиҳанд ва худро ҳамзамон ҳимоя бикунанд. Марҳамат, нишон медиҳем барои ҳамсолонатон, ки дар ин ҷо ҳастанд, ва баъдан мегузарем ба қисмати анҷоми барнома. Бале, хуб, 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 давом медиҳем. Хуб, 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 хуб. Саломат бошед. Беҳтарин. Саломат бошед. Хуб, беҳтарин. Бале. Саломат бошед, беҳтарин, беҳтарин, ташаккур барои шумо. Марҳамат, ба ҷои худ. Ва тамошобинони азиз, нафароне ки ин лаҳза моро тамошо намуда истоданд, махсусан падару модароне ки, хуб, фарзандони шумо дар ин синну сол ҳастанд, биёед ба фарзандон диққати ҷиддӣ медиҳем ва онҳоро ба толорҳои варзишӣ раҳсипор мекунем, яъне онҳоро раҳнамоӣ мекунем, то ин ки мисли Шамсиддин, мисли Абдураҳмон, мисли дигар варзишгароне ки парчамбардори ватан ҳастанд, худро ҳимоя кунанд ва албатта дар мусобиқаҳо иштирок намоянд, вақти холигии худро бо чунин машғулиятҳо пушти сар намоянд. Ман итминон дорам, ки баъд аз ин барнома боз ҳастанд наврасон ва хонандагоне, ки ба ин навъи варзиш таваҷҷӯҳ пайдо мекунанд ва мисли Шамсиддин ва Абдураҳмон ҳамин гуна усулҳои бисёр хуб, усулҳои, яъне, аз намуди варзиши ҷеткундоро хуб меомӯзанд. Саломат бошед, ташаккур барои шумо. Тамошобинони азиз, ёдрас мешавем, ки қаҳрамони барномаи навбатии мо буданд, хуб, дорандаи камарбанди сиёҳ, устоди варзиши Ҷумҳурии Тоҷикистон, хуб, Собир Мирзоев. Бори дигар хуш омадед ба барномаи мо. Мо дар анҷоми барнома қарор дорем. Итминон дорам, он чизе ки барои шумо пешниҳод шуд, бисёр ҷолибу диданӣ буд. То барномаи навбатӣ, итминон дорам, ки тансиҳат, хонаобод ва хушбахт ҳастед. Хайр, тамошобинони азиз.